برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ, раҳмати калом ки шумо барномаи чашмаи умедро гӯш мекунед. Барномаи чашмаи умед ин ба мақсаде сохта шудагӣ аст ки тамоми фарзанде, тамоми шахсияте ки мехоҳад ки ояндаи худашро бузург кунад, аз як қабата ба қабатаи дигар ба шахс худшиносӣ биёяд, болоравӣ биёяд, аз як мақсад ба мақсади дигарон. Ин ба монанди кӯҳсор аст. Вақте ки шумо як кӯҳ ғолибият мекунед, мебурад, бояд аз пеши шумо кӯҳи баландтар мебиёрад. ин қадамои зиндагӣ зина ба зина ба боло рафтан аст. Барои мо чашмаи умед барои ҳамаи хел инсонҳо сохта шудагӣ аст. Ин барнома барои ҳамаи хел инсонҳо кор мекунад. ман ҳамаи комментари шумо хонда фуромадам аз дарсҳои пешангӣ, дарсҳои гузаштагӣ. ин чӣ? барои аввал пеш аз оне ки имрӯз мавзӯи имрӯзамро гап занам, якчанда комментарҳои шумо ба мехоҳам ки ҷавоб гӯям. баъд ба сари чӣ мешавем? мавзӯи нав мешавем. Якум чизе ки ман фаҳмидам аз комментариҳои шумо, бисёротон навистагӣ аст ки камтар пул дорам, $500 дорам, ё $1000 дорам, ё $10,000 дорам, ё 100,000 сум пули русӣ дорам. Ман хел камтар пул ҷамъ кардагӣ ҳастаму не ки пула чӣ хел коргар карданад, коргар ба таблиғ додана ман надониста истодиам. Чӣ хел кунам гуфта истодед. ҳамватанони азиз, дарсҳои мана гӯш кардан гиред. Дар дарсҳои оянда ман ҳамаша қадам ба қадам гуфта мегирам, зина ба зина. Чӣ ба мо дарс дорем чӣ хел бизнеса сар кардан, мо дарсҳо дорем чӣ хел пула кор фармидан, дарс дорем чӣ хел даромада зиёд кардан. Бисёр чизҳои хуб дорам мавзе. ман дар муддаи як сол ҳар ҳафта ба шумо дарс гуфта истодиам. барои ҳамон аввал фикронатон ба кор кунед. ҳозираш ба фақат дар бораи тафаккури худатон аз дигар кардан кор кунед. хоб ва пасандоз карда истед, пулатонро ҷамъ карда истед. ягон кас ба нагӯед. ягон кас бояд надонад ки шумо пул доред. чӣ ба агар ки хешатон пул донад ё ки акотон пул донад ки шумо пул доред, ё ки ҳамсоятон як кас ва пеши шумо мебиёд як проблемаш қати, шумо маҷбур мешавед ки вай ба тиед ҳамон пула, не ки вақте ки вай шумо ҳамон 100,000 пули рубля ё ки $1,000 ё ки $5,000 мумкин ки дар як сол ё дар 2 сол шумо меҳнат азоб кашида дар мусофирӣ коркардагӣ бошед. барое ки бо ин пула аз сари нав шумо ҷамъ кунед, 2 соли умратон мегузарад. барое ки бо аз сари нав ҳамин пула ҷамъ кунед, хеле вақт мегирад. хотирам бас бо баъзе комментарҳо ба навистагӣ буд ки ман ҳар сол мебиём 2,000 то $5,000 пул кор мекунам, як сол, якуним сол гашта мерам хона, 4 маҳ 5 маҳ ба ин пул тамом мешад, бо гашта мебиём. ҳамин такрор шуда истодааст 5 сол 10 сол боз. як вақт хотирам бага консултатсия вақта бача омад пешам ба Бишкек ба 13 сол боз ҳамин кора кардааст. ҳар боре мебиёяд $5,000 мебиёрад, як мошин мехарад аз Бишкек, мерад Ҷалалобод, ҳамон зинда мегирад, баъд аз 3 маҳ мошина мефурӯшад, исусон расходу тамом мешад, пулаш ки тамом шад, баъд аз 6 моҳ гашта мерад бо ҳамон хел камчатка мегӯ ҷоба кор мекард. 13 сол боз ҳамин чӣ такрор шуда истодааст, такрор шуд не ки ягон дигаргунӣ нест. барои ҳамон ҳамватанони азиз, пула пасандоз карда ҷамъ карда дошта истед. вай капитал аст. ман дута проблема ба вохӯрдам нисбати пул. якум, аз куҷо пула ёбам? доимо пул намерасад. якум проблема ки ман ҳаётам ба вохӯрдам. дуюм проблема ки камака ки пул дорӣ чӣ кор кунам ин пулоқати? вақте ки манам $4,000 доштам, $2,000 доштам дар дастам, $1,000 доштам, намедонистам чӣ кор кунам. доимо ё ягон сувенир мегирифтам, ё мошин мехаридам, ё гумон мекардам ки хонама ремонт карданам дар кор, ё ки мехостам ки сайёҳӣ баравам. ҳамин пул нест мешуд. пул ки нест мешуд, бо аз сар нав сар мекардам. ин гапам 2000-ум 2001-ум ҳамин хеле буд. манам ҳамин мушкил аз сарам гузарондагӣ ҳастам. барои ҳамин қадар шумо чӣ кор карданатон дар кор? фаҳмиданатон дар кори худованд дар як ҷо замина додагӣ, дар дигар ҷо оба додагӣ. ману шумо азоб кашида оба бурданамо дар кор замин ба. ин нигоҳ кунед ки меҳнат карда ба ҳосил мегирем. то меҳнат накунем ҳосил гирифта наметавонем. барои ҳамин қадар ману шумо чӣ кор мекунем ҳозир? вақте ки пул доред, идея нест, пешниҳод нест, кор нест, ҳамин пулатонро расход кардед, ягон вариант пайдо мешад. ягон идея пайдо мешад, ё ягон хел пешниҳод пайдо мешад, ё ягон хел возможност пайдо мешад. возможност ки пайдо шуд, пул нест дастатон, балки ҳамон возможностро шумо истифода кардан тавонед. барои ҳамақат пула ҳозир пасандоз карда оромона истед. просто ҷамъ кардан гиред. дарсҳои оянда, дар дарсҳои оянда дар муддати сол ман бисёр гапҳо мегӯям. ҷамъ карда дошта истед. ман хулоса ба омадам ки вақте ки шу одам пулаша пасандоз карда дошта меистад,
дошта меистад. Як рӯз не як рӯз вай ба возможности беҳтарин пайдо мешавад. Сабр карда дошта истед. ҳамин ин гап шӯхӣ нест. ба фикрам дар 4 китоб навистагиай асабру ба ҷо расид айюби сабур. дошта истед. ҳамон чӣ мебиёд шумо ба ана дигар саволҳо ҳаст ҳамон комментариё ки аз чӣ сар кунам, чӣ хел пула кор фармом, аз чӣ сар карданашам мегум. Ман полни схемаша метиҳам. ҳар як направлени бизнес ба ман кушода нишон метиҳам. Мана мисол магазин кунам гӯя чӣ хел мекунӣ, завод кунам гӯя чӣ хел мекунӣ, строительство дом созам гӯя чӣ хел мекунӣ, аграрный бизнес мана ин сельское хозяйство, бодринг шунам чӣ хел мекунӣ, тарбуз шунам чӣ хел мекунӣ, теплица шунам чӣ хел. Ман ҳамаш ба досконально аз дарунаш кушода шумо ба нишон додан мегирам. Фақат тоқа карда ёд гирифтана ёд гиред, хондана ёд гиред. Ба як диҳаваи шумо ба мешад сабр карда пула ҷамъ карданги. ҳозир ягона коре ки ту мекунӣ бародари азизам пула ҷамъ кардан гиред. ҳамин даромадуштага дама как пула ҷамъ кардан гиред. чӣ ба ягон кас бояд шумо нагӯед ки пул доред. Проблеми халқи мо ҳамине ки якташ фаҳмад ки шумо пул доред ё хештон аст як табортон сразу як проблемаш қати пеши шумо мебиёд. нигоҳ кунед я ман гумон мекунам ки ин беадолатӣ. ин беадолатӣ чӣ ба? нигоҳ кунед я вай ҳамон хешатон бепарвоӣ карда гашт. шумо бошед аз зану фарзанд дур, аз хуҷагӣ дур. шумо азоб кашида саҳар соати 4 хунагӣ ба меретун кор мекунедтун азоб мекашед. баъд пули шумо ҷамъ кардаги азоб кашида ҷамъ кардаги метиҳед ки вай рафта проблемаш ҳал кунад. хорошо як бор додед, бо дубора маҷбуретед, бо се бора маҷбуретед. не ки ҳар боре ки шумо вай ба пула дасти ки дигар кас ба додед 3 соли умратун нест шуд. а хотир набароред. ҳар яктотон хатои бафтидагӣ ҳастед. ба назарам ҳам мехел. ман як чиза гуфтанӣ вақте ки ман Гонконг будам, Гонконг ман ба як миллиардера вохӯрдам. вай 33 сола бача буд, миллиардер. вай мана вертолети худаш қате бурд остров, собственный остров дорад. анамин вай аз ку жемчужина, ҷавоҳир. анамон ҷавоҳир заводи калон дорад. изабред аз вай океанам гирифта натуральный ҷавоҳирот карда истода. даруни худи ҳамин Санянба, шаҳри Санянба, вай ба Хитой вай дорад. торговый центри калон дорад, фақат ҷавоҳирот мефурӯшад. як кӯча селеком домош ҳавай сохтага, магазинои ҳавай. вай маша миллиардер. ман пурсидам ки чӣ хел ту миллиардер шудӣ? вай гуфт ки ҳамин якта авлоди мо ба падару калони ҳамин бобо калони мо якта принципа ҳамин авлоди мо ба ҷорӣ карда мондагӣ. чӣ хел принцип гумага? гуфт ки мана мисол шумо ҳозир калон шуда истодед, даромад гирифта истодед, ҳаме мисол ҳамин даруни хешу табор агар шумо сал пулдор шед, ҳамин хешу табор мебиёд проблемаш қатъи шумо ки ман ба ёрдам кун ин проблемам ҳал кунам. духтарама шавҳар диҳам, касали вай лечение кунам, мана ин писарчама зан диҳам, хондани вай ба компютар ёрдам кун пул ти. То есть шумо ҳамин нигоҳ кунед ага дар даруни як авлод агар ки шумо сал пулдортар шавед, ҳамин хешу таборо гирд пеши шумо омадан мегирад. шумо як кас проблеми 50 оила ҳал кардан наметоед ку. соответственно чӣ мешавад? шумо оқиб меред. шумо оқиб меред, дигар пешбақ бурмадан наметоед. ҳамон хитоӣ чикор кардагӣ? бобо калонаш ҳамин хел авлодаш ба ҳамин хел ҷорӣ кардаги як правила ки ҳеҷ ки ҳақ надорад ки даруни агар ки авлод ба як фарзанд камакак тавоношад пешаш барои пул равад. ё ки пеши ҳавай рафта гӯй ки мана фалон проблеми мана ҳал кун. аввали кораш ба чӣ ба ки ин вақти вай мегирад. ин беҳад вақти мегирад вай отвлекан мекунад. то кадом муддата ҳамон одам гуфт ки то вақте ки худи ҳамин одаме ки сарватманд шуд, ҳамин одаме ки худаш пулдор шуду сарватманд шуду, баъд худаш вақте ки худаш хоҳише ана ёрдам кардан пайдо кард, ана ҳамон вақт бояд ки ёрдам кунад. мана мисол гӯем ки шумо ҳозир ҳамин доред 100 000 рубл доред ё $10,000 доред. ҳозир як кас ба ва ёрдам мекунед, ҳамин пул нест мешавад мебуравад. дуруст? барои ҳозир шумо чикор кардан доркор? шумо ёрдам кунед ҳамон вақте ки якта, дута, сета бизнес созед ки даромадатон ҳар моҳ $10,000 бошад. ҳар моҳ ақаллан $5,000 бошад. агар ки даромадатон ҳар моҳ $10,000 бошад, $1,000 ин ба ёрдам кунед, $500 вай ба ёрдам кунед, $2,000 ин ба ёрдам кунед, $10,000 ягон кас ба ёрдам кунед. шумо камбағал мешед? не. барои ҳамон ёрдама оянда ба мекунам гуфта ақиб бартед. мазмуни гапам фаҳмидед?
برای همون من شما باید که همین منتالیتی انمون بچه یاد گیریم. وقتی که من همین فلسفه فهمیدم، من آب دیدم برو اومد، من گفتم که همین اولاد من باید همین چیزا یاد دیم، فرزندم باید یاد دیم. چرا که این بهترین سمین زکات تو یک پراویله اویله داره. بهترین گفت که اویله ما به همین خیلی که تا خود آدم توانا نشد و سر نشد و پولدار نشود، خودش سر نکند یاردم کردن، یگان کس پیشش نمیاد که پول دی. بعد خودت که سر کردی دادن، این بهترین چی؟ چرا که تو уже چشمه پر هستی، چشمه که پر شد، همین چشمه که پر شد، بعد آب ریخته هم میگرد از گردش. تو هم میخیل درآمد دائما که پیدا شد، بعد یاردم کردنگی، بعد تمام خویشتبار به یاردم کن، همه یارو رفیقت به یاردم کن، پدر و مادر به بهترین زندگی تشکیل کن، فرزندت به بهترین خانه خر، بهترین سیاحی ببر، بهترین جای دنیا نشان ده، بهترین معلومات ده. چرا که دائما درآمدت هست، رنگی که درختی که دائما میوه داده میستد. فهمیدید؟ این بهترین چیزی که شما باید فهمید. برای همون من گمان میکنم که این بی‌عدالتی خوب نه. وقتی که شما همه قضاب کشید وای بیکار خوجه بیکار گردد و شما پول شما گرد و قرض شده، پول شما گرد و خطای هاش اصلاح کند و با هوای کرده گشتن شما عذاب شکشته کردید. این نقض نه. بعضی سوالات هست که در یک هفته 2 مرتبه شود همین چشمه امید. هموطنان عزیز، در یک هفته 2 مرتبه ما کردن نمیتونیم. چی با؟ شما میدونید که برای چی همین خداوند ببینید یک متدی که بقوت دارد برای اسلام، برای تربیت کردن. خداوند ساختگی سیستم. مسلمان هر هفته یک بار نماز جمعه میرد، یورو هر روز شنبه میرد، خریستان هر روز یک شنبه، یک هفته به یک بار برای ایمان بقوت کردن. همون چیز ممکن شما فهمیدگیت، همون چیزی که داملا میگن ممکن خواندگی هستید، ممکن پدر و مادرتون گفتگی است، یکی همون چیزی ممکن خودتون هم خواندن توانید گفته خواندگی هستید. یکی وقتی که اونجا میره ایمانتون بقوت میشه. اگر چی که آدم گناهکار است، آدم فراموش خاطر است، کلمه انسان این فراموش خاطری است، برای ما خاطرش میبرد و هر استابیل ندیه. هر هفته عصرهای عصر همین کار شده اومده است. 2000 سال 1500 سال رفته استاد است. من شما این چیز فهمیدم در کار یک هفته به 2 مرتبه ما کردن نمیتونیم، چون که ماینه اشتری شما هضم کردن نمیتواند. مقصد ما این نیست که شما رنگ پاپوگای، رنگ همین دیکتافون، او من فهمیدم، او من همین خیلی بوده است. نه، شما باید که سخنای من نگرفته حیاتتون با تصدیق کنید، عمل کنید، بعد کارتون پیش میره. از گفتگوی من همتون تو است گفتگوی من برای آدمی که نمیفهمد همتون گپن، لیکن برای آدمی که میخواد که حیاتش دیگر کند اینو یک راه بهترین، یک داروی بهترین. این از پول قیمت این گفتگوی من. برای همون شما این گرفته عمل کنید، خیلی فایدهش میبینید. هر هفته یک مرتبه. خب در مدت 1 سال انا کن، در مدت 1 سال من گوش کنید. کدومتون که دیدید که یک هفته با کمتر رو شما بعضیش من نگاه کنید، من چه خیلی کرده استودیم، من از خود فوندامنت سر کرده استا تربیت کرده رفته استم خلق ما با از خود پسترین چی برای تفکر و فهمش خلق ما دیگه کردن. ما باید دیگر شویم. چی باید دیگر شویم؟ ما باید دیستریت دیگر شویم. نگاه کنید یا همین روزا حیات پدر و مادر ما، حیات فرزند ما، حیات ملت ما، همین روزا شرایط زندگی شما با معقول، اگر معقول نباشد شما خود که صفت زندگی دیگر تر شود، رفتار دیگر کردن در کن. چون که این امروزه این نتیجه، برای نتیجه دیگر کردن رفتار دیگر کردن در کن. برای رفتار دیگر کردن نقطه نظر دیگر کردن در کن. برای نقطه نظر دیگر کردن تفکر دیگر کردن، فهمشه، فکر. برای من گمان میکنم که من شما دیگر شدم در کار. من باید دیگر شوم. من 22 سال در دیگر دولت ها درس دادم. هر خواستم که ملت تاجیک معرفی کنم در بین دولت های دیگر. یکی من یک تکی بودم کم بود. هر باری که گرانیسه میگذاشتم میدیدم که فرزندهای تاجیک در کوچه داشته عذاب میتین، قطارشون کردگان، اتوبوس فراورده، هر یک تاش سومکش پیشش به کشودگی ظرف وزری بش بیرون رنگ ترمه به میدارد کو آبی دیدم میبرامد. من گمان میکردم که من گشته ملت تاجیک معرفی کرده استودیم. بله من این کارا میکردم. من دیگر شدم. من خلاصه با اومدم که نه، من لوش ملت ما خود یاد میتیم و خودش معرفی کنم. وقتی که یک تا من دید دولت بسیار باور نمیکردن که من تاجیکم. وقتی که برای من میکنم گفتن این عقل نه،
накун. Вақте ки 1000 та манбари тоҷика дид, бовар кардан мекард ки тоҷикҳо шахси тавоно ҳастанд. Дар ҳамин 20-25 соли охир сифати маълумоти олӣ, сифати маълумоти миёнавӣ, сифати фаҳмиши мардуми мо паст ба бо рафт. Фақат кори сиёҳ ба мо ҳаракат карда истодем. Барои ҳамин қадр мо дигар кардани мо дар кор, ин ҳаминвая дигар кардани мо дар кор. хоб ман дигар шудам, ман омадам Тоҷикистон, ба дигар ҷо бизнес мекардам, Тоҷикистон бизнес карда истодем. ҳамин ҷо омада ҳиссагузорӣ карданам барои халқи мо, барои тафаккури халқи мо дигар шудан. Ман хонаи дониш сохта истодем. худо хат 100 та хонаи дониш ман мехоҳам созам. ин беҳад ба мардуми мо фоидаш мерасад. ва шумо мана ин суратҳо нигоҳ кунед. Диловарҷон ҳамин суратҳои ман мондагӣ ман дар ҳамин ҷо монед. Албатта ман ҳамин хонаи дониш ки ман ҳозир карда истодем, мана бинед. тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон барои тафаккуру фаҳмиши хардуми мо дигар шуданаш. ҳар як районо ба, ҳар як марказҳои вилоятӣ ба, ҳар як шаҳр ба, шумо ки ҳиссагузор бошед, хоҳед ки халқи мо биёрдам кунед, биед қабати ман байстед, ба халқи мо ёрдам кунед. аз дур гам назанед. духтур бояд дигар шавад. духтур бояд дигар хел табобат кунад. сиёсатмадор бояд дигар шавад. дигар хел кора барад. агар ки ҳамин коғази як одама 10 рӯз ба мекард, 1 рӯз ба 2 рӯз ба кунад. деҳқон бояд дигар хел кор кунад. ранги пеши бобогию додагӣ гуфта нашинад, бояд дигар хел кор кунад. деҳқон бояд технология ёд гирад. ҳосили меҳнати ҷисмониш не, ҳосили меҳнати ақли як корфармона ёд гирад деҳқон. муаллим бояд дигар хел дарс диҳад. муаллим бояд меҳнат кунад. ранги папугай тайёр накунад, диктофон тайёр накунад. фарзандҳои тарбия кунад ки, шогирдҳои тарбия кунад ки лаёқати фикрона дошта бошад. шумо бояд дигар шавед. шумо бояд дигар шавед. мо бояд ки ҳама мо дигар шавем. мо бояд ки дигар нагӯем ки давлати мо ба намешад кор кардан, налог қимат аст, давлата гунаҳгор, одама гунаҳгор, ҳамсоя гунаҳгор, хешто ин кард. мана шумо бояд дигар шавем. меҳри мо бояд дигар шавад. нигоҳи мо бояд дигар шавад. ҳам нисбати ояндаамон, ҳам нисбати давлатамон, ҳам нисбати фарзандҳои худамон мо бояд дигар шавем. ҳамон чӣ хеле ки пештар тарбия мекардед фарзанда, ин хел дигар бояд накунем. ман шумо бояд фарзанде тарбия кунем ки рӯҳонаш кушода, худаш ба бовариш зиёд, ақлаш бузург. мо бояд ин хел фарзанд тарбия кунем ки ҳавас дорад барои муваффақ шудан. мо бояд фарзанд тарбия накунем ки марди кор шавад. мо бояд ки нисбати занамо нигоҳи мо дигар шавад. мо бояд занамо дигар назанем. чунки ки мадрасаи фарзанд модарашай. мадрасаи фарзанд модарашай. агар ки зани шумо беҳунар аст, зани шумо ақлаш кӯтоҳ аст, зани шумо дар фикраш фақат сериалу гапҳои кӯчаю тӯи кӯча аст, ва чӣ хел фарзанд ба шумо тарбия мекунад? шумо доим дар кӯча ҳастед, доимо кор карда мегардед. мана шумо бояд дигар шавем. мо бояд аз худамо сар кунем. ҳамон ҷамъияте ки ману шумо орзу дорем, мо бояд ки ҳамон ҷамъияте ки умед дорему орзу дорем, бояд ки худамо ҳамин хел аввал шахсият шавем. мо бояд миллат шавем. мо бояд шаҳрванди Тоҷикистон шавем. ин чӣ гуфта гап? ҳамон ваҳдат фақат калима ба намонад, ва дар дили мо бояд пайдо шавад. мо ҳозирам миллати бақувва нестем. мо ҳозирам пурра миллат гуфтан ба гумон мекунам ки шубҳанок аст. чӣ ба? чунки ки ҳозирам дар таги дили мо, дар қаъри майнаи сари мо аст ки ту кулобӣ, ту дангарагӣ, ту леноботӣ, ту яғнобӣ, ту айнагӣ, ту ғармӣ. барои ҳамон гуҷои ба ҳамин шиштагӣ аст. аз қадимул айёми мо падару модарамо ҳамин хатоя кардан, бобоҳомо ҳамин хатоя кардан. ҳамин азобаша ману шумо кашида истодем. ману шумо бояд фарзандҳомо ба ин хатоя намонем гузашта. мо бояд миллат шавем. аз миллатам боз зиёдтар шавему, мо бояд шаҳрванд шавем. сарфи назар ки зиндагӣ мекунад дар Тоҷикистон, вай шаҳрванди Тоҷикистон аст, вай дастгирӣ кунем, вай кадр шавад. дигар миллатҳом омоду рафташ зиёд шавад дар Тоҷикистон. дигар миллатҳо ки омоду рафташ зиёд шуд, культураи мо бо бақувват шудан мегирад, бо мо ба пешрафтан мегирем. ин беҳад зарур аст бародаро. барои ҳамон шумо ман пурсидед, ман гуфтанам, ману шумо бояд дигар шавем. канали русии ман ҳаст, Международный центр развития человека само, дар омада дидан гиред. канали тоҷикии ман Само Хуҷанд, дар омада дидан гиред. зиёд аз 600 та видеоай, бақувват видеоай русия фаҳмед, дар омада гӯш кардан гиред. пеш ба мебаровед, бо тез мешавад ҳаракататон, бо хубтар мешавад. хоб
дигар чизе ки ба шумо ҳамаатон гуфтанам, баъзе бародарон мо навистанд ки бародари азиз ақаллан намоз хон гуфта як бор гап занед, ҳамин фақат пул гуфта гап мезанед, шумо ҳамин пулатона мебаред ме ахирататон ба шумо ба ҳамин пул аз азоби қабр шумо раҳо мекунад ме. Ман хеле як дута комментарҳо ҳамин хеле ҳаст. Бародари азизам, ҳамин шумо агар дар дарси химия равед, шумо муаллими химия мегӯед ки ту як бор дар бораи математика гап зан, чиқо мекунӣ фақат химия гуфта? дуруст? ин хеле намегӯед ку. Бародари азизам, дар бораи дин, дар бораи намозхонӣ ҳаст домуллоҳо, ҳаст масҷид, ҳаст дигар канали ман барои муваффақ шудан. фаҳмида истодед? ҳозир ҳамин баромаде ки ман карда истодиам, ин хуб нест ки шумо моя муқоиса кунед ва ёқатте. ин тамоман хубӣ надорад. ранги сабз ба худаш дар кор, ранги сурх ба ҷои худаш аст, ҳама чӣ ба ҷои худаш аст. ана оне ки ман мегӯм ки намозхонадиёнӣ, ман ҳазорҳо бор мегӯм, не ки агар шумо тонед ки гӯш кардан мефаҳмед гапи мана. Он чизе ки аз азоби қабр пул мана халос мекунад, сарвата он дунё бурдан мешад ё не? Ман ҷавобаша мегӯм. Бойгари асосии инсон ҳамон чизе аст ки ҳамроҳаш метавонад барад. Ман мебарам. Одами баақл бойгариша худаш метавонад бурдан. Чӣ хел? Нигоҳ кунед. иншоаллоҳ худо насиб карда буд, ман мебарам. Ман ҳозир нишон метавам шумо чӣ хел шумо метавонед ки бойгаritona баред. Бойгари асосӣ ана ҳамонест ки шумо ҳамроҳатон мебаред вай дунёба. Нигоҳ кунед. Дута одам, мо дута одам мегирем. Дута одам. Якташ, мана дута одам. Мана ду одам мегирем. Мана. Хоб? Нигоҳ кунед, дута одам. Инаш камбағал аст, инаш сарватманд аст. Хоб? Камбағал надорад. Худаш муҳтоҷ аст, худаш муҳтоҷманд аст, худаш қарздор аст, худаш ҳамин зиндагиша ба зур барад хуб аст. Хоб? Ҳамин худаги. Ана ин одамаш сарватманд аст. Ин ҳам намозхон аст. Ин ҳам боимон аст. Ягон ҷоба нест ки агар шумо сарватманд шед беимон мешед. Ки гуфт шумо ин гапа? Ҳамин шейхҳои араб ҳамаш беимон аст ме? Ки гуфт ин гапа шумо ба? Ана кун. Агар ки мана ин мардуми одами сарватманд дасти саҳеҳ дошта бошаду, мана мисол зиёдтари мулкаша хайриёт ба расход кунад, барои баракати ин дунёи охираташ расход кунад, созад, ҳамон пулаша дуруст истифода барад. Мана мисол пуле ки кор мекунад, балисаҳо созад, мактабҳо созад, пуле ки кор мекунад, дасти як камбағала гирад, масҷидҳо созад, як беваи бечорагон ба ёрдам кунад. ана ҳамон хароҷоте ки берун аз худаш кардагӣ аст барои халқ, ана ҳавай бойгарест ки ҳамроҳаш мебарад. Иншоаллоҳ. Ана ҳавай бойгари асосӣ ҳаст. Фаҳмидед? Як ҷо ба як оби нӯшокӣ барорад, як ҷо ба як роҳ кунад, як ҷо ба як ободӣ кунад. Коре кунад ки ҳамин пули чизе ки кор кардагӣ аст ин дунё, ҳамаша ба фоидаи халқ истифода кунад то рӯзе ки зинда ҳай. Илме ки шумо ба худо додааст, илма халқ ба тиед. Пуле ки шумо додааст, халқ ба тиед. Вақте ки шумо додааст, халқ ба расход кунед. Аста-аста худо хоҳад ин дунётонам обод мешад, охирататонам обод мешад. Як хатоие ки бисёр мардум ба сараш ба ҳаст, ин чӣ? Камбағал ҷаннат бемерад, бой дузах бемерад. Ин гапа ки гуфт шумо ба? Кадом ҳадис ман ба далел, ман ба исбот кунед ин гапа? Ягон ҷо ба ин гап нест. Ман 12 солагим 5 вақта намозам. Манам ҳамон шариата хондагиам. ҳам ҷиҳати илмии мусулмониам ман хондагӣ, ҳам ҷиҳати илмии наука. Фаҳмидистед? Барои ҳамон бародари азизам, ин фикри диққат карда анализ карда буред мефаҳмед. Барои ҳамон одаме ин гап хато вақте ки шумо муқоиса мекунед илми ин дунё илми охират ба. Барои ҳамон раббана атина фи дунё ҳасата мегӯяд ва фил охирати ҳасаната. Ин дунём ба ҳам те, он дунём ба ҳам те. Ин дунём ба те ки он дунёма созам. Ин дунё ба парвардигор саломатӣ натиҳад, ҳеҷ кор кардан намешад. Ин дунё ба парвардигор ақл натиҳад, он дунё ба ҳеҷ кор кардан наметоед. Барои ҳамон ҳаракат кунед ки инашам шавад ваашам.
бойгарии асосӣ ҳамон чизест ки ҳамроҳатон мебаред. аз чизе шумо ҳамроҳатон мебаред? хайру садоқати кардагитона. мошинтон мемонад, хони кардагитон мемонад. мактаб сохтед, вай то рӯзи вай рафта истодааст. масҷид сохтед, вай рафта истодааст. роҳ сохтед, рафта истодааст. шумо мурда бурафтед, неки сабобаш рафта истодааст. дидед? бойгариам роҳаш ёфта бурдан метонед. агар ки шумо ҳамон хел ният карда меҳнат кунед, ҳамон чӣ мешад. иншоаллоҳ ки мешад. ҳамина фикраша кардан омо дар кор. вақте ки ману шумо мегӯем ки не ин хел камбағалмонӣ ва беҳтар аст, худо медонад пага чӣ мешад, одам ҳаракат намекунад ки ҳаёташа дигар кунад. гумон мекунад ки хай мешад да. барои бародари азизам, дарсое ки ман дар бораи муваффақият гап мезанам, иноя муқоиса накунед вай дар соқати. вай ба ҷои худаш. агар дар бораи имону дар бораи чӣ гум, дар бораи ислому дар бораи намоз гӯед, ма як дарсое мегумтон ки ҳо не ки бародари азизам, ҳар як чӣ мақомаш аст. шумо ин чизам фаҳмед, инашам фаҳмед. ду даст қати осон ку, ду поча қати осон ку. ҳам дунётона, ҳам ахирататона. дар як дастатон қуръона доред, дар як дастатон технология доред. профессионал шавед. баъд кори ин дунётонам пеш мерад, кори ахирататонам иншоаллоҳ ки пеш мерад. парвардигор ки қабул кунад ҳар хайру садоқататона рӯза намоза. ба сабаби ин гуфтаниам ки бародарои азизам, иди қурбон муборак ба ҳамаи шумо. илоҳи парвардигор ба сабаби ҳамин иди қурбон ҳамаи мушкиле ки дар рӯи замин омадааст аин вабо мои ҳамаҳома холӣ кунад. парвардигор илоҳе ки халқи моя мусофирҳо ҷудо ҷамъ кунад. парвардигор илоҳе ки моя якдилу яктану якватан кунад, ки мо ҳамамо меҳрамо зиёд шавад якдигар ва дилсӯзи якдигарамо кунад. парвардигор илоҳи худованд бахшад ҳамаи хатогию камбудии ману шумо, хатогию камбудии падару модари моя бахшад, камбудии халқи моя бахшад, ки халқи мо ҳамаи сарсониҳо ҷамъ шавад. илоҳи парвардигор инсоф диҳад. инсоф диҳад ҳар як одаме ки болои дигар одам давлат дорад, ҳар як одаме ки роҳбар аст, ё ба инсоф диҳад. илоҳи парвардигор сабр диҳад ҳар як одаме ки имрӯз мушкилӣ дорад. илоҳи парвардигор шифо диҳад ҳар як одаме ки имрӯз дард дорад. имрӯз парвардигор илоҳи баракат диҳад ҳар як одаме ки ба ният нек кор карда истодааст. илоҳи ҳамаш ба парвардигор касбу кораш баракат диҳад. илоҳи худованд пеши кори ҳамин ману шумо кушод, ки ману шумо меҳнат карда халқамо ба хизмат кунему обод кунем. иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак, ҳамватанои азизам. боб ҳаст саволое ки кадом бизнесҳо дар қишлоқҳо кардан мешавад, дар шаҳр осонтар ку бизнес кардан, дар қишлоқҳо қиинтар. ман мефаҳмам бародари азизам, дар бораи бизнес дар деҳаи ман гуфта ман барномам аст. деҳаи ман гуфта ҳамин хел барнома мебарод. ҳамина диққат кардаистед, дар ҳамин чашмаи умед деҳаи ман гуфта барнома мебарод. ман мефаҳмонам кадом бизнесҳо деҳа ба кардан беҳтару хубтар аст, чӣ хел карданаша, чӣ хел бозораша сохтанаша, чӣ кор кардана, ҳамина ман мегӯям. майлаш, барои ҳамон инам гӯш кардаистетон. баъд бо саволҳо ҳаст. бизнес дар Тоҷикистон, ман намисол камтар ман шаурма ёд гирифтам, ёки камтар продавец шудам, магазини хӯрока кор кардам, ёки камтар ман ҳозир кор карда истодам дар Россияю кафе ба кор карданам, рафта ҳамина ният дорам дар Тоҷикистон кушам, дилам ба зад мусофирӣ, ҳамин хел гапҳо ҳаст дар комментариҳо нависидаги ҳастетон. бизнес дар Тоҷикистон, ман бисёр намудҳое ки бизнесе ки дар оянда дар Тоҷикистон хеле хуб ба пеш мерад, иноам мегӯям. ман мефаҳмонам чӣ хел кадом бизнесо ба чақа шавед, кадом бизнеса кунед. аз ҳамин ваи мо биеду ҳаракат кунед ки аз ҳамин канали мо ба нависид набошаду. ман дар таги ҳамин ролик почтаи компания мо мемонам, мепурсам ки диловар шумонам. шумо амуно буромада нависиду китоби роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистонро ёбед ва хонед. то вақте ки ман дар бораи бизнес гап мезанам, вай китоба хонед, вай ба шумо сахт майнаи сари шумо тайёр мекунад. бо китобе яки денга ёфта хонед, ман ва пула беҳад зарур. ин китобо бояд шумо 7 бор 10 бор хонданатон дар кор. ин камаш ба ҳамин китобҳое ки ҳозир гуфтам беҳад зарур. тарзи фикронаи мардуми сарватманд камбағал беҳад зарур хонданатон якчанд маротиба. хоб ин беҳад зарур. агар ки шумо дар ҳақиқат хоҳед ки
сифати ҳаётатон дигар шаду, шахсият дигар шаду, бизнес дигар шаду, ҳамин кора кардан дар кор. Барои ҳамон вақте ки ман дарс гуфтам дар бораи кадом бизнеса Тоҷикистон карда мешавад, ки майнаи сари шумо тайёр бошад. Ки нигоҳ кунед, одам чиз аст аввал. Калаш ба якта идея биёд, 11та шубҳа мебиёд. 11та. Барои ҳамон қувваташ намерасад, ки вай шубҳаҳо яктарафа кунад. Налог бисёр, конкуренсия бисёр, падару модар намемонанд, вақт намерасад, пул надорӣ, банкрот мешӣ. Ин гапҳо ҳамаҳо шубҳаай. Барои ҳамон шумо даронатон аввал ба қувват карданатон дар кор, пеш аз оне ки бизнес ба сар мекунед. ҳамин солдате ки ҷанг баравад, солдате тайёр набошад, якум ҳавай мемурад. Бетаҷриба, беопут, беягон чи солдат якум ҳавай мемурад. Чуба ки вай намедонад чӣ хел ҷанг карданад. Шумо ма мехел ва бизнес ҳам мехелай барбад. Банкрот мешед якдамба агар ки наомӯзед. Анакун баъзе ҳамин дарсҳое ки ҳозир чашмаи умед бастанд, ман васият мекунам ки, рекомендовать мекунам ки 7 бор гӯш кунед ҳар як дарсама. ҳам ту гӯш карда нашунед занги зрител калла зада, зур будааст, хуб будааст нагӯед. Ручкаи коғаза гиред, 6та нависед. Нависед. Таги ҳар як видео ба ман мегӯям ки бародарои азизам чизе фаҳмидед, аз 3 то 5 чизе гирифтагитона нависед. Дуруст? Ҳамин видео ба мегӯям ки аз 3 то 5 чиза навис. Чӣ фаҳмидӣ? Анакун мехонам комментариҳо ба як кас ё ду кас ҳамин кора карданай. Значи дигаро ҳамон чӣ хеле ки ҳамон мимо ушаи ҳама чиза пропускат карда истодай, значи ҳаминам пропускат карданай. Таги вай ба фақат менависем, хеле аъло, хеле зур, отлично. Бародарои азизам, ман муҳтоҷи таърифҳои шумо нестам. Ман мехоҳам ки шумо профессионал шавед. Барое ки профессионал шавед, рӯй гуфтагим кунед. Майлар, мана мисол, ҳозир дар таги ҳамин видеоам 3-4 чизе ки фаҳмидед ҳавай нависед. Ё 2-3 чизе ки мекунед навай нависед. Амал ки ман бинам ки шумо уже майнаи саратон ба як структура пайдо шуда, як порядка пайдо шуда, уже ҳаракат сар шуд. Ҳамин чизо нависед. Миннатдориам, ман хеле розӣ аз шумо. Медонед беҳтарин миннатдории шумо барои ман чи ай? Результати шумо, натиҷаи шумо. Беҳтарин раҳмати шумо барои ман ҳамин аст ки як рӯз бедугӯед ки маълим, ман қарз биромадам, ман бизнес сохтам, ман ватан ба мехоҳам ки ин кора кунам, вай кора кунам, ҳамақа ободӣ кардам, ватан ба ҳамақа инвестисия овардам, ҳамақа дар ҷои корӣ сохтам. Ман ин бари миннатдорӣ хубтар нест. Натиҷаи шумо. ҳамватанои азизам, ҳамин рӯз қабати шаҳр қатиҳай карда рафтам ба як чандта ҳамту нигоҳам як кӯча баравам, таки 12 то 13 букмекерски контор дидам. Дар тамоми Тоҷикистон зиёда аз 2000 букмекерски контор буда. Зиёда аз 2000. Чӣ ба магазини китоб ҳамақа нест. Ҳамаги дар Душанбе 2 магазини китобе медонед? Ва ҳавай майдак-майдака. Дигарош канцеляран. Хайм 5-10 китоб дар мондагиш канцеляр, ручка дафтара мехеле мефурӯшад, талабои китобҳои мактабона мефурӯшад. Значит букмекерски контор ба талабот аст. Китоб хондан ба не. Ин мазмуни чиза дорад. Чӣ ба букмекерски контора зиёд мешавад? Чӣ ба ки значит фаҳмиши мардуми мо ки бемеҳнат даромад кардан, пули бедардимиён ёфтан, даромади бедардумиён. Вай гумон мекунад ки ман даромади бедардумиён қати зиндагим пеш мерад. Барои ҳамон чӣ ба ҳавайт рафта даст мезанад. Ман намедонам, суханои ман шумо ба дард мекунад, суханои ман шумо ба тарбия мекунад, суханои ман шумо як ҳавасманд мекунад ё ки дилхас мекунад, вай кори шумо. Неки ман медонам ки кадом хел инсон мерад орзу дорад ки казинои вай баравад, букмекерс контораю ҳамин чизо ба. Ҳама одаме ки ба ҷое ки як ҳунар омӯзаду даромад созад, хушаш намебиёд, ҳалол кор кардан ба хушаш намебиёд, пули бедардимиён ҳавасашад. шумо ман ба нишон тед як одама ки ақаллан дар ҳамин дунё, дар дунё журнали Форбс биромадааст аз играви автомат ё ки букмекерс контор ё ки ягон чи, ё ки ягон бурд кардааст. Нест.
ана ҳамино натиҷаи фаҳмиши мардуми мо. худатон бисёратон дар муҳоҷират мана гӯш карда истодед. ягон ҷо ба дидед ки пули бедарду ҳаст? падару модаратон ягон бир пули бедарду ёфтагӣ ҳаст дар дунё? ман бовар намекунам. нест. ман ягон чи против вай бачаҳо надорам ки бачаҳое ки ҳамин хел бизнес ташкил кардаанд. лекин ман против ҳастам ки халқи ман ҳаромхӯр нашавад, халқи ман ҳилагар нашавад. ман мехоҳам ки шумо кори беҳтара ёд гирифтана ёд гиред, кори хуба ёд гиред, ҳунарманд шавед. то ҳунарманд нашавед, зиндагитон дигар намешавад. як коре кунед ки дигаргунӣ биёред дар ҳаёт. ҳамватанони азизи гиромӣ, аз хотиратон набурорад. албатта ҳамин рубрикаи мо, ҳамин барномаи чешмаи умеда ё рафиқатон ба нишон диҳед. дар дарсҳои оянда ман дигар чизҳо мегӯям. дар дарси оянда гап мезанам чӣ тавр касбро интихоб кардан. чунки ки ман дидастам ки халқи бисёре, халқи мо ҳамин лиш билиш бирафта хонамдия, лиш билиш бирафта хонданаш дар кор, неки кӣ мешад, чӣ мешад, ҳеҷ ки намедонад. даври союз ба 30,000 студент, 40,000 студент будааст дар Тоҷикистон. ҳозир таки 200,000 студент як сол баъд. ҳамин куҷо кор мекунад, чӣ кор мекунад? ҳеҷ маълум не. куҷо мерад? ҳазорҳо таможни, ҳамагӣ 10 та пости таможни бошад Тоҷикистон мумкин. иққа таможни куҷо кор мекунад? Намедонам. дар дарси оянда ман гап мезанам дар бораи интихоби касб. хуб, ҳамватанони азиз, ман ҳамаи комментарии шумо мехонам. албатта комментарии худатон монед. албатта. то боздид, зинда бошед. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.